ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахборро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Ойшаи Саттор. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои идона ба истиқболи 22-юмин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун ва суҳбату вохӯриҳои судманд бо сокинон бо сафари корӣ ба ноҳияи водии Рашт ташриф оварданд. Гузориши хабарнигорони мо. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ва ҷиҳати иштирок дар тантанаҳои идона ба истиқболи 22-юмин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун ва суҳбату вохӯриҳои судманд бо сокинон ба ноҳияҳои водии Рашт ташриф оварданд. боздиди кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияҳои водии Рашт аз ноҳияи Сангвор оғоз гардид ва мардуми меҳнатқарини ин ноҳия пешвои миллатро бо рӯҳияи болида ва ифтихори баланд аз ватану ватандории миллӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ноҳияи Сангвор дар даврони истиқлолияти давлатӣ бо шарофати сулҳу ваҳдати миллӣ ва таваҷҷӯҳу дастгириҳои рӯзафзуни пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаҷиҳата рушд намуда сокинонаш ба дастовардҳои зиёди меҳнатӣ дар тамоми соҳаҳо ноил гардидаанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор нахуст майдончаи варзиши муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро мавриди истифода қарор доданд. майдончаи варзишӣ дар масоҳати 540 метри мураббаъ дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш ва солимгардонӣ сохта шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Сангвор 450 нафар хонанда дар ду баст ба таълим фаро гирифта шудааст ва аз надоштани майдончаи муосир обу тоби бадан то ба имрӯз танқисӣ мекашиданд. акнун дар доираи иқдомҳои бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат ва омодагиҳо ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Сангвор хонандагони ин муассисаи таълимӣ соҳиби майдончаи муосири варзишӣ гардиданд. майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардида бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанаш на танҳо барои хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 балки барои дигар ҷавонони деҳаи тавилдараи деҳоти тавилдараи ноҳияи Сангвор имконияти васеъ барои машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш фароҳам омад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити майдончаи варзишӣ ва суҳбат бо масъулин ба сифати корҳои анҷомшуда баҳои баланд дода ҷавонону наврасонро ба истифодаи пурсамар аз ин шароиту имконот ҳидоят карданд. дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Сангвор бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат як варзишгоҳи калони муосир бо фарогирии 4000 ҷои нишаст ва 2 толори варзишӣ назди мактабӣ сохта шудааст ки дар самти оммавигардонии варзиш ва ҷалби бештари таваҷҷӯҳи насли ҷавону ояндасози миллат ба машқу тамрин заминаи мусоид фароҳам овардааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар доираи омодагиҳои ҳамаҷониба ба истиқболи сазовор аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 4 деҳоти ноҳияи Сангвор бунёду сохтмони 4 майдончаи варзишии дигар ба нақша гирифта шудааст. раванди тадбирҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи Сангвор ба пешвози арзанда аз ин ҷашни бузурги миллӣ бо суръат идома дорад ва сокинони сарбаланди ин минтақаи дурдасти мамлакат талош бар он доранд ки аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастовардҳои аз ин ҳам бештар истиқбол намоянд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи боздиди корӣ аз ноҳияи Сангвор дар маркази ноҳия ба корҳои сохтмонӣ дар бинои Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия ва шӯъбаҳои маориф ва амнияти миллӣ оғози расмӣ бахшиданд. бинои Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангвор ва шӯъбаи маориф дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта мешаванд ва дар онҳо барои
кормандон ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани кору фаъолият дар самти ҳифзи дастовардҳои миллӣ ва саҳмгузорӣ дар пешрафти Тоҷикистони азиз имконоту шароити муосир фароҳам оварда хоҳад шуд. Бинои Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангворду ошёна сохта мешавад ва дар тарҳи иншоот бунёди як толори варзишӣ, 4 утоқи корӣ ва утоқи бойгонӣ пешбинӣ гардидааст. Зимни шиносоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарҳи бинои Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангвор иттилоъ дода шуд ки иншоот бо саҳми соҳибкорони бонангу номуси диёр сохта мешавад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои муаррифии лоиҳаи бинои нави шӯъбаи маорифи ноҳияи Сангвор иттилоъ дода шуд ки иншооти нав дар масоҳати 20 садяк замин ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мегардад. Бинои нави шӯъбаи маориф 3 ошёна буда аз 12 утоқи корӣ ва толори барҳавои маҷлисӣ барои 90 нафар иборат хоҳад буд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни шиносоӣ бо лоиҳаи ин иншоот ҷиҳати анҷоми босифати корҳо ва истифода аз маҳсулоти аълосифат дар рафти корҳои бунёдӣ ба масъулин дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. Иттилоъ дода шуд ки бинои нави шӯъбаи маорифи ноҳияи Сангвор бо харҷи 3,7 миллион сомонӣ сохта ва бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири кору фаъолият барои кормандон ҷиҳоздонида мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз оғози корҳои сохтмонӣ ва шиносоии пурра бо лоиҳаҳои бинои нави Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангвор ва шӯъбаи маорифи ин ноҳия ба масъулин ва сохтмончиён барои дар муҳлати муайян гардида ба анҷом расонидани корҳо ва таваҷҷӯҳи бештар додан ба интихоби масолиҳи хушсифати сохтмонӣ дастуру супоришҳои судманд доданд. имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор аз гӯшаи намоишгоҳи кишоварзӣ дидан намуда бинои маркази савдои хинговро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Дар намоишгоҳ намунаи маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои дастӣ ки расму анъанаҳои мардуми кӯҳистонро таҷассум мекарданд ба маъраз гузошта шуд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунари волои кадбонуҳои ин ноҳияи дурдасти мамлакатро ки дар ин намоишгоҳ ба пухтани нонҳои лазиз машғул буданд шоёни таҳсин хонда барои омӯзиши он ба ҷавондухтарон дастуру ҳидоятҳо доданд. таъкид гардид ки бо ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор ҷиҳати эҳё ва рушди ҳунару анъанаҳои миллӣ тадбирҳои зиёд андешида мешавад ва таваҷҷӯҳи ҷавондухтарон таи солҳои охир ба омӯзиши онҳо бештар гардидааст. тавре иттилоъ дода шуд шуғли асосии сокинони ноҳияи Сангвор кишоварзӣ буда аҳли заҳмат ҳамасола бо васеъ намудани майдони зироати гуногун ва боғоти мевадиҳанда маҳсулоти зиёд ба даст меоранд ва дар татбиқи ҳадафҳои стратегияи давлату ҳукумати Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррас мегузоранд. хоҷагии деҳқонӣ ва ҷамоавии ноҳияи Сангвор соли равон дар майдони 650 гектар картошка 188 гектар ғалладонагӣ кишт намуда 27 гектар боғҳои нави мевадиҳандаи себу нок аз ҷумла 1 гектар боғи интенсиву бунёд карданд. аҳли заҳмати ноҳия ҳамчунин соли ҷорӣ парвариши полезиҳо аз ҷумла тарбузу харбузаро дар майдони 3 гектар ба роҳ монда нақша доранд ки дар таъмини сокинон бо маҳсулоти худӣ саҳмгузор бошанд. дар намоишгоҳ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон занбурпарварони номдори ноҳияи Сангвор намудҳои гуногуни асали табииро ки аз гулу гиёҳҳои нотакрори ин гӯшаи дорои табиати дилфиреби мамлакат омода карда мешаванд муаррифӣ намуданд. таъкид шуд ки иқлими ноҳияи Сангвор барои занбурпарварӣ хеле мувофиқ буда кишоварзон ҳамасола бо афзун намудани оилаҳои занбури асал маҳсулоти зиёди аз ҷиҳати экологӣ тозаву табобатӣ ба даст меоранд. феълан дар ноҳияи Сангвор шумораи оилаҳои занбури асал ба 12900 адад мерасад ва занбурпарварон нақша доранд ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин нишондодро боз ҳам афзун ва дар таъмини сокинон бо асали табиии худӣ ва содироти он ба хориҷ аз кишвар саҳми назаррас дошта бошанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди боздид аз гӯшаи дастранҷи кишоварзони кордону бо таҷрибаи ноҳияи Сангвор маркази савдои хингобро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. маркази савдои хингоб аз 3 ошёна иборат буда
дар қабати якуми он маркази савдо бо 10 ҷойкорӣ, дар ошёнаи дуюми чойхона барои 60 ҷой нишаст ва дар ошёнаи сеюм меҳмонхонаи замонавӣ сохта шудааст. зимни бо зидди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шароити маркази савдо иттилоъ дода шуд ки ин иншоот дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Давлатхоҷа Хушвақтов бо харҷи беш аз 700 000 сомонӣ бунёд гардидааст. дар чойхонаи миллӣ барои сайёҳони хориҷӣ хӯрокҳои миллӣ омода ва пешниҳод карда мешавад. ҳуҷраҳои меҳмонхона бо тамоми шароити зарурӣ барои сайёҳони дохилию хориҷӣ таъмин мебошанд. дар маркази савдои Хингоб дар маҷмӯъ наздики 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. масоҳати умумии бино 180 метри мураббаъро дар бар гирифта дар соҳили дарёи Хингоб хеле назаррабо ба назар мерасад. дар атрофи бино барои истироҳату фароғати меҳмонону сайёҳон ду суҳбаткада бо нақшу нигори миллӣ сохта шудааст. ноҳияи Сангвор дорои табиати зебо ва мавзеъҳои зиёди таърихию сайёҳӣ буда ҳамасола аз он сайёҳони хориҷӣ дидан мекунанд. дар шафати маркази савдо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои дуошёна иборат аз маркази савдо ва коргоҳи ҳунармандиро мавриди истифода қарор доданд. маркази савдо ва коргоҳи ҳунармандӣ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Музаффар Рофиев бо харҷи 1 миллиону 10 000 сомонӣ дар зарфи 3 моҳ сохта шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити маркази савдо ва коргоҳи ҳунармандӣ масъулинро ҷиҳати истифодаи пурсамар аз имконоти фароҳамгардида ва муаррифии ҳарчи бештари ҳунарҳои миллӣ ба сайёҳони хориҷӣ таъкид доштанд. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин иншоот 10 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор ва даромади хуб таъмин шуданд. масоҳати умумии бино 234 метри мураббаъро ташкил дода таҳхонаи он чун анбори нигоҳдории маҳсулот истифода карда мешавад. дар коргоҳи ҳунармандӣ феълан 5 нафар ҳунармандони ноҳия ба фаъолият ҷалб гардида бо санъати нотакрори кандакорӣ аз чӯб ҳар гуна ашёи зарурӣ омода ва пешниҳоди хоҳишмандон мегардонанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз мавриди истифода қарор додани марказҳои хизматрасонӣ ва суҳбат бо кормандону масъулини иншоот ба истифода додашударо тӯҳфаи арзандаи давлату ҳукумати мамлакат барои мардуми ноҳия дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни ваҳдати миллӣ арзёбӣ карданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор бо буридани лентаи рамзӣ ба фаъолияти расмии маркази савдои Давлатҷон ки аз тарафи соҳибкори ватанӣ Хайрулло Давлатов дар доираи эълони солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст, оғози расмӣ бахшиданд. тибқи иттилоъ корҳои сохтмонӣ дар ин маркази тиҷоратӣ соли 2017 оғоз гардида буд ва дар рафти бунёди иншоот зиёда аз 10 нафар сокини ноҳия ба кор ҷалб гардиданд. бино аз ду ошёна ва таҳхона иборат буда ошёнаи якуми мағозаи фурӯши молҳои ниёзи мардум ва ошёнаи дуюм ҳамчун маркази ҷавонон барои баргузории тӯю маъракаҳо пешбинӣ шудааст. дар таҳхонаи маркази тиҷоратӣ молу маҳсулоти гуногун нигоҳ дошта мешавад. масоҳати умумии иншоот 401 заминро дар бар гирифта худи бино дар масоҳати 260 метри мураббаъ қомат афрохтааст. ин сеюмин маркази савдои замонавӣ дар ноҳия маҳсуб меёбад ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии кишвар аз тарафи соҳибкорони ватандӯст сохта шудааст. иншооти тозабунёд баробари хизмат расонидан ба аҳолӣ ҳамзамон ба ҳусни ноҳияи Сангвор зебогӣ зам намуд. акнун бо ба истифода додани ин марказ чанд нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд. баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор додани маркази тиҷоратӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зиёда аз 60 нафар кӯдаки ятим ва фарзандони оилаҳои ниёзманди ноҳияи Сангвор тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. ин тифлакон худро хушбахту сарбаланд эҳсос мекарданд, зеро дар арафаи таҷдили бошукӯҳи 22-солагии ҷашни ваҳдати миллӣ аз дасти пешвои ғамхӯру меҳрубон ва пуштибони худ тӯҳфаи пулӣ ва сару либоси зебо гирифтанд. нахуст сарвари давлат кӯдакони ятим ва фарзандони аз оилаҳои ниёзмандро бо фарорасии рӯзи ваҳдати миллӣ табрику таҳният гуфта таъкид доштанд ки қишри ниёзманди ҷомеа ҳамеша дар ҳимояи давлату ҳукумати мамлакат қарор доранд. дастгирии маъюбон, ятимону бепарасторон ва оилаҳои ниёзманд аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар мадди назари сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошт ва чун анъана дар арафаи ҳама иду айём ин амали некӯи инсондӯстона сурат мегирад.
ҳамзамон дар ин рӯз ба хотири шодию нишоти кӯдакон дастурхони идона ороста шуда буд. тибқи маълумот айни замон дар ноҳияи Сангвор 7 нафар ятими кул, 235 нимятим, 284 маъюб ба қайд гирифта шуданд ки аз шумораи умумии маъюбон 44 нафарашон синни то 18 соларо ташкил медиҳанд. ҳамаи онҳо зери таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. хушбахтона дасти кӯмак дароз намудан ба шахсони ниёзманди ҷомеа дар арафаи ҳама иду айём ҳамчун амали неки инсондӯстона ба ҳукми анъана даромадааст ва шахсони саховатпеша ин амалро пайваста анҷом медиҳанд. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Сангвор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парчами давлатии Тоҷикистонро дар вазъияти тантанавӣ барафрохтанд. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия дар назди бинои қасри фарҳанг бо садо додани суруди миллӣ ва иштироки доираи васеи сокинон парафшон карда шуд. парчами давлатӣ бо баландии 50 метр дар доираи омодагиҳо ба таҷлили сазовори рӯзи ваҳдати миллӣ бунёд шудааст. паҳнои матои парчам 7 ва дарозияш 14 метрро ташкил намуда, атрофи он ба масоҳати 735 метри мураббаъ сафолакпӯш гардидааст. дар назди даромадгоҳи майдони парчам ду ҳайкали шер ҳамчун рамзи миллати тавоно ва тамаддунофар сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ дар сутунпояи парчами давлатии Тоҷикистон бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сангвор аз ҷониби коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди наҷор бо сатҳу сифати баланд анҷом дода шуд. майдони парчами давлатӣ 11 садяк заминро дар бар гирифта, атрофи онро беш аз 60 арча, гулҳои гуногун ва сабзазор зеб медиҳанд. дар рафти сохтмон бо назардошти сайругашти сокинону меҳмонон 10 нишастгоҳ ва чароғҳои равшанидиҳанда насб шудааст. парафшонии парчам дар ин ноҳияи дурдасти мамлакат боиси сарбаландӣ ва ифтихору садоқати сокинон ба ватан модар гардидааст ва акнун онҳо метавонанд дар назди ин муқаддасоти давлат чорабиниҳои гуногунро баргузор намоянд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барнома ҳамкоронамон ошно месозанд. хайр, саломат бошед.